салом алейкум. Ва алейкум. Нашод имрӯза бой. Ки мебара ба гӯшта? ҳабиб ё паре? Айруи иқтисодӣ ва иҷтимоӣ гирем агар пари мебара. Тамома? Паре намебара. Рональдо ресте. Кай доди худо? Прогнози шумо дар имрӯза бой? Паре? Серьёзно? Медони чӣ гап паре мана маъқул шид, як гапчада чотко гуфт. Гуфт ки гуфт одамо да уже бридани ҳабиб невозможно шидестай ва UFC ва ма бояд нишон битум ки и гап просто теория. Любой чира возможно шикастан. Прогноз шумо да? Баъд нашод оз ма медонам ки паре левшай ва ҳабиб қати левшо вечна проблема дошт. Қати Конорам левша буд? Конорам проблемаш буд. Из-за того, что ки парерам да Конор бой дагае бо да кимки дигае ки ҳабиб қати амво сложный бой доштагае. Из-за этого ана ки из-за того, что аму одамое ки паре азаген ва ён левша дагеан. Яъне левшо камтарак ҳабиб да баъд левша стойка да ҳабиб камтарак стай. Прогноз шумо да паре? Ма ин қадар гап задам ба чие прогноз ма? Салом алейкум ака Фаридо. Алейкум. Дар имрӯза бой Кадуиш як қопча бой. Ами главный бой. ҳабиб қати паре. Ма ставка моним якм раунд паре мегира якм раунда. Дуюм раунда камқат шуримури мешавад. Дар чорум раунд ҳабиб возможно сай не ки ман намемонам ставка. Якм раунда паре мемонам ба решение судя ҳабиб мебарам. Як ирани Конор я раунд шавад Конор. Салом алейкум. Қати Конор? Чорум дазадам ки 5 раунд буд. Салом алейкум Ноз. Ассалом. Прогнози шумо дар имрӯза бои ҳабиб ва паре? Ман мебарам. Серьезно? Шон мебра. Шон ам аҷода мебра, эсну ам мебра, шон любой чира мебра, шон прогнози шумо ба пага мегӯям. Прогноз ма да пледи чия? Намешани чия? Бояд кас пояса гирад. Намедонам. Барои пояса дестам. 100%. Як кас букха. Намедонам. Ва саферникша намешносум. Хай ҳабиб аз наҷи ҳабиб мемонӣ. Братиш ҳабиб да ба решение судя мебарам. Ба решение судя ҳабиб мебара. Тамома ҳабиб. Салом алейкум. Шумо спорт нағз мебинед ММА-ро? Дар имрӯза бой, имшаба бой дар прогнози шумо ам главный бой да. Президент UFC мебара. Не, серьезно. Дана Вайт, а? Не, серьезно. Нурмагомедов. Салом алейкум Ҳамид. Ва алейкум ассалом. Дар имрӯза дар ишава бой прогнози шумо дар главный бой. Главный бой вечера да. ММА пеш чӣ мекардам мумкин якам да бисёр тага азам. Пеш вообще чӣ намекардам. Пеш вообще аҳамият намедодам ба вақте ки бои ҳабиб ва Конор шид интересовал кардам. Дидам ки Конор мисол ами як удар хати метавонад полни чӣ кунад. Любой тара уложит кунад. Ҳабиб боша партия дозура. Ма вақте ҳамун бои ҳамода гуфта будам ки агар ҳами ҳабиб кулаки кира папс накунад дар чӣ мебоша, дар партия мебоша. Ҳамунро дида ма хулоса метем ки ҳабиб ҳамбоя мебоша. Прогноз шумо да ҳабиб. Саломат бош. Салом алейкум Манчо. Ва алейкум. Прогноз шумо да имшаба бой главный бой вечера. Ман намедонам чӣ ба, но фикр мекунам ҳабиб мебарад. Чӣ хел намедонӣ чӣ ба? Значит ҳабиба мешинасӣ? Ҳабиба мешинасам. Саферниша мешинасӣ? Конечно мешинасам. Дина задишана ки ма се-чор ком. Дина, рости гап не се-чор буда. Ту ҳамуро гирифта будӣ. Ма ки будам Петис, а? Петис будем, ма ҳабиб будам. Но ҳабиб нест, гап нест. Салом алейкум Алишер, эке стаф, эке Today TV, эке канали Ноудо. Салом алейкум. Хай зояи гап занед фаҳмидам. То, что Дастин Паре мезана, ё ки Ҳабиб Нурмагомедов,
фикри ма чи ай пешай фикрам яда сухан дорам чи сопернике ки ҳабиб нурмагомедов дошт ягон сухани безе мегуфтан ягон гап безе мегуфтан ва дасти Пария як гап доштим ҳабиб спортсмени хубай ҳамчун одамам одами хубай ҳамчун спортсменам не ки маънои уро надорад ки ҳабибам мезанад ҳабиб мазаша дар сеюм раунд мегирезонад ман хеле фикр дорам Тамом, прогноз шумо ҳабибда. Саломат бошед. Умедҷон, салом алайкум. алайкум салом созан ака Раҳмат, ту ба фикрам медонӣ гап дар бораи чарест ки гап зад? бале ҳаминҷо ҳам муҷдат доштем ки навбати мебия чӣ кадан ака чӣ хеле меган ака стафан гуфта буд амун хе мешава ҳабиб мезанам 27 азадагия иншоалло ки 28 мешава бо Соперникша мешиносӣ? кира Соперник ҳабиб? рост шавгун соперниша намешиносам Намешинос, барои мезанад. барои мезанам не ки аке гуфти вай ки соперника чӣ кадан дар кор нест урам сахт охи ишам чемпионе вайшам меган ку чемпион зиди чемпион мебуре барои ҳамин хаки намедон чӣ гап меша ҳамаш аки варзишай не ки ман бовар дорам ки ҳабиб мезанам братано иншоалло тоҷикистон кати ҳабиб барад Саломат бош. зинда бош Салом алайкум. алейкум брат Прогнози шумо дар ҳамишава бой дар главни кард, яъне ҳамун 6 нафар. 6 нафар Дар 5 касан ё 6 касанда? инаму ҳозир ставка мондеста будам инаму ҷошта мегуфта ки да мондагиам Аҳа. Этим барбоза оз пестома подром ставкаи ма бачаако даже чӣ мондагишон экспресс Хайр, ҳамаш уже шуд. Дальше, брат. короче Дар ки хоб кардед? Барбоза Ай главни мезанам. кард. барбоза обязательно мезанаша ҳабиб бачхеле ки гуфтам якум раунд ҳабиб бой мета якум раунда просто бой мета дар дуюм раунд ҳабиб партер меғалтона мондаш мекуна сеюм чорма спокойно мегира ба решение судя ҳабиб мебарад мегзарем ба ки ислам махачев свободно мезанаш мегзарем ба шамило ки блейд мезана шамила Айсумов свободно мезанаш ҳама бой интересна кучем ай ҳабиба ай Тайсумов шунаша ки бой хуни меган ки одаме ки хунира Зубайра главни кард нест, ай хай. Зубайра фанатуш медони даиҷа Зубайра фаворитай Лекин соперникш ба қувват ай. соперникш ба қувват нест соперникш андердог ай ба гуфтаи каперо меган андердог соперникш ай Зубайра фаворитай лекин амҷа шаҳона сарфои Зубайра намезана бачааку Зубайра тайёри сахт дидагияй неки бой мекард Тамом. И буд прогнози ҳама бачакои офиси мо. Саломат бошед.